салом бинандагони хабартиҷӣ. Консертҳои шабнами Садриддин ва Фирӯза дар хориҷа барпо намешаванд. Консерти Шабнами Сурайё ва Садриддин Наҷмиддин, ду овозхони маъруфи тоҷик, ки қарор буд дар остонаи ҷашни Наврӯз дар Амрикову Канада баргузор шавад, бекор карда шудааст. Шабнами Сурайё бо нашри эълоне дар саҳифааш дар Инстаграм аз мухлисон барои пеш омадани чунин ҳолат узр пурсид. Вай гуфт, барнома ба далели паҳншавии вируси хатарноки COVID-19 дар ҷаҳон, аз ҷумла Амрикову Канада, ба таъхир уфтод. Шабнами Сурайё, ки ҳоло берун аз кишвар қарор дорад, дар Инстаграм гуфт, умед дорам ҳамаш хуб мешавад ва мо ба наздикӣ санаи нави баргузории консертро эълон мекунем. барномаи ҳунарии Шабнами Сурайё дар Ню-Йорк дар ҳоле лағв шуд, ки Амрико тадбиру муҳдидиятро барои ҷилвагирӣ аз коронавирус сахттар кард. Як ҳамсӯҳбати ман аз Тоҷикистон буд, ки муқими Амрико гуфт, ҳоло дар Ню-Йорк ҳамаи маркаҳеро, ки дар он дами зиёд ҷамъ меояд, манъ карданд. Қаблан ҷамъомади беш аз 1000 нафар манъ шуд. баъди ин рақам то 500 поин оварда шуд. Дертар мери шаҳр гуфт, ҷамъомаде, ки дар он 150 кас зиёд ширкат мекунад, манъ аст. ба гуфтаи ҳамсӯҳбати мо, ҳоло дар ин шаҳр дар осорхонаву театрҳои ҳам бастаанд. аз 13 март Амрико барои 30 рӯз вуруди шаҳрвандони 26 кишвари аврупоӣ маъруф бо номи минтақаи Шенгенро низ боздошт кард. То кунун дар ин кишвар беш аз 2700 мавриди гирифторӣ ба вируси нав тасдиқ шудааст. Коронавирус дар баробари Шабнами Сурайё нақшаву барномаҳои овозхонии дигари тоҷикро, ки маълум дар остонаи ҷашни Наврӯз дар хориҷ аз кишвар роҳандозӣ мекунанд, ба ҳам зад. Консерти Садриддин Наҷмиддин, ки ба рӯзи 20 март як ҷо бо овозхони афғон Ҳабиб Қодирӣ дар Торонто барномарезӣ шуда буд, ба таъхир гузошта шуд. Файзиддин Давидов, ки барномаи наворҳоро аз ҷараёни кори Садриддин дар шабакаҳои иҷтимоӣ маърифӣ ва таблиғ мекунад, ба барномаи ҳунарии Садриддин ҳам ба сабаби ҷилвагирӣ аз коронавирус лағв шуд, ки пули билетҳо ба мухлисон баргардонида мешавад. Фирӯза Ҳафизова, овозхони дигари тоҷик, ки рӯзи 14 март бояд барои баргузории консерти наврӯзӣ дар 3 шаҳр ба Олмон мерафт, аз сафар худдорӣ кардааст. Ҳафизова гуфт, сабаби лағви консерти ӯ ҳам вазъи пешомада дар ҷаҳон дар робита ба вируси нав аст. барои ин барномаи ҳунарӣ, ки 20 ва 21 ва 22 март пешбинӣ шуда буд, аз моҳи феврал омодагӣ медидам ва билетҳо ҳам фурӯхта шуда буданд, аммо маҷбур шудам шартномаро ба созмондиҳандаҳои консерт дар Олмон муваққатан бекор кунам ва сафари худро ҳам ба таъхир гузорам, нақл кард ӯ. Ҳафизова мегӯяд, ба вазъияти пешомада нороҳат аст, вале умед дорад, ки мухлисон ӯро дарк мекунанд. аз ин пеш созмондиҳандагони барномаи ҳунарӣ Нигина Амонқулова аз бекор шудани консерти ӯ дар Исроил хабар доданд. дар назар буд барномаи Амонқулова рӯзҳои 11 ва 12 март баргузор шавад. ба сурат паҳн шудани вируси хатарнокии корона дар ҷаҳон ва тадбиру муддатҳо барои пешгирӣ аз он дар Тоҷикистон ҳам барномаи бисёре аз ҳунармандонро, ки барои ҷашни Наврӯз пешбинӣ шуда буд, тағйир додааст. вируси нав то имрӯз ба беш аз 156 000 нафар сироят карда ва тақрибан 7 000 нафарро куштааст. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? Ба ин вирус на танҳо ба сарояндагон, балки ба ҳамаи давлатҳо зарар овардааст. айнан ба муҳоҷирони тоҷики мо, ки имрӯз ҳамаи билетҳоро гардонданд. ин хеле мавзудият аст ва шумо хавотир набошед.
ҳамаш хуб мешавад то моҳи июн вирус гум мешавад ва ҳама меояд бар зиндагии ҳаррӯзаи худ. ҳатман нависед дар комментария.